салому алайкум бинандагони гиромӣ. ҳатман ба канали мо обуна шуда лайкро пахш кунед. имрӯз 25 май соли 2021 сар карда аз 22 май нархҳои билет ба самти душанбе Москва ба $500 амрикоӣ баробар шуд. Се ширкати ҳавопаймоии Россия Уральские авиалинии С7 ва Ямал акнун парвозҳои худро ба ин самт зиёд мекунанд. ёдовар мешавем ки нархҳои билет хело ҳам гарон буда ин норозигии мусофиронро ба пеш оварда буд. акнун ба ҳамаи шумо роҳи сафедро хоҳонам хайр. худо нигаҳбон. то боздид.